ассалому алайкум тамошобинони азиз, мехоҳам имрӯз барои шумо як канали бонуи тоҷика шинос кунам. номи каналшон тахмина TGI. бисёр умедвор ҳастам ки шумо даромада дастгирӣ мекунед. Каналаш влоговия, кам влогҳо мекуна ва бисёруш пухтупаза рецептҳо ба дараҷаи олӣ. Ман худам ҳар як канале ки барои шумо тавсия метиҳам, худам даромада видеошон аввал тамошо мекунам ки агар ҳами канали хушрӯ боша тавсия метиҳам. Бисёр каналҳоро ман рад кардагим, реклама кардагӣ нестам, барое ки маъно надоранд. пухту пазошон аҷоиб. Ман худам тамошо кардам, беҳад мада маъқул шид, бо забони ширини хушрӯ фаҳмондагиян, гапзанишонам, тарзи гапзанишонам бениҳоят хушрӯвай. ба ҳамааш ман тавсия метиҳам, якчи не якчи аз шумо аями канал барои худ аз худ мекунед. Ссилкаи каналаш дар якум комментария закрепино мекунам. ҳатман ромада аз номи канали мо салом расонен, мегӯям и реклама ҳай тамошобино ва шумо ҳар вақте ки медонед аз номи канали мо салом мерасонен, бовар кунед, бениҳоят шуд мешам. пешакӣ ба ҳар яки шумо миннатдории худам мерасонам. ҳазор ҳамати калон. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз влог мона аними хеле айсупи содиқ, ам хеле галакои фасонакои хушрӯ сар мекунам. тамошобинони азиз, шумо намедонед ман чӣ хеле ҳамаи шумо миннатдор ҳастам барои дуое ки шумо барои бачаҷони ман карден. бениҳоят миннатдор ҳастам. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. касоне ки бачаакашона якчанд кас навистанд ки морам набриде, илоҳинам бачаҷонакои шуморам худованд шифои комил бития. ва шахсоне буданд ки навистанд ки мақсад мо духтар дорем, писар надорем, ва шахсоне буданд навистанд ки мо тамоман фарзанд надорем. илоҳинам ба он шахсоне ки писар надоранд худованд сер писаршон бигардона, ва шахсоне ки фарзанд надоранд худовандо аз ин меваи биҳишт ба онҳоро насиб бигардона ва серфарзандшон бигардона. ва ҳамаи мо занҳоро худованд дар паноҳи исматаш нигаҳбон боша. хушбахтиёи ин дунё ва охиратро насиб мо бигардона. чӣ мушкилие дорем, мушкилиёмона осон бигардона, ва чӣ орзуе ки дорем дар ҷомаи амал пуша. фарзандои моро дар роҳи рост, хизматгори дар роҳи ислом бигардона, хизматгори падару модар бигардона, фарзандҳои ба тавфиқа ба имоншон бигардона. худованд ки дар давраҳои пиримон дар давлати фарзандо бигем роҳат шуна мо бинем. тамошобинони азиз, ӯ хонаи занаки ширфуршак буд. ман аллакай хонаи худам омадам, инҷа гӯспандо раҳоӣ кардам. ба ҳамаи шумо раҳмат тамошобинони азиз барои комментариётон, ва ба он шахсоне ки мақсад лайк мемонанд раҳмат, ба он шахсоне ки дизлайк мемонанд чӣ гуфтани, ба он шахсоне ки маро дӯст намедоранд чӣ гуфтани ҳастам. вақте ки канал кушдагӣ будем, рости гап дар ҳамихали гапое ки мақсад ҳар гапо менавистам, беҳад зиқ мешидам, муроҷиат мекардам, дар кор неста ами гапо гуфта. ва ҳол боша, ҳозӣ боша, ман дигар парвошо надорам. бовар кунед накунед, ҳар як видеомда мешава, ҳар гап менависанд, ман ба дигар ба шумо баҳсам намекунам. и фикр ақидаи шумо чизе менависем бинависен. ман канали худам бениҳоят шод ҳастам аз подписчикое ки дилошон аними қадар дайро бар ин кушодаи ман хурсанд ҳастам ки видеои ман дастгирӣ мекунанд, ва аз анамин пуле ки ман аз бо меҳнати хали ҳалоли худам меҳнат мекунам, видео мекунам, монтаж мекунам, кор мекунам, аз замин то осмона фахр мекунам ки куртуҳое ки ман заказ мекунам ай худ, ман палисоси харидам ай меҳнати худам буд, бигем духовкаи харидам ай меҳнати худам буд. ман фахр мекунам, ҳазорон бор шукр мекунам ки инҳо беминнат ҳастанд. анак тамошобинони азиз, дар иҷа анамо торте ки барои бачаҷонома пухтам, мехоҳам ки нишонтиём ай саршашти охирша. ман медонам ки бисёрӣ аз шумо бениҳоят тортҳои беҳтарин аз ман беҳ боло мепазен, ва шахсоне ҳастанд ки мехоҳанд ки ман нишонтиём чӣ хел мекунам бисквит, чӣ хел мекунам торт. мумкин ки ай ҳазортаи шумо яктаи шумо барои худша ай ҳами канали ман ягомчи боомӯза. дар иҷа ман 9 дона тухма зардиша ай сафедиш ҷудо кардам. 1 стакани калон шакар, бигем 200 грамм шакар. 9 дона тухма вақте ки ҷудо мекунӣ, сафедиша намон 9 дона сафедира қати 200 грамм шакар аввал миксера дар
дараҷаи пастиш мемонӣ ба миксер мезанӣ ва баъдан баландаш мекунӣ. хушрувак ба миксер мезаниша ва анаму 9 дона зардирам ҳамроҳ мекунӣ. ҳамаи ира анхе хушру када мо омехташ мекунем ва мо дар ин меандозем. Агар шумо разрихитил дошта бошед баандозен. Ман разрихитил надоштам. Сода уксуза бигем ним қошуқчаи майдаак содара қатъи уксуз камакак уксуза дар болош чакондума ҳамроҳ кардам ва як қошуқи калон рӯғани растанӣ рӯғани обични ки мо авқот мекунем анам хали андохтам ва қошуқ қатъиам мешавад лекин ҳамо чизе ки шумо мековен ё ки чӯбин боша пластмассин боша бо беҳтара падёмаш намешина. 9 дона тухм ки шуд 9 қошуқи калон орд меравад. мақсад 9 дона тухм ки шуд 9 қошуқи калон шакар меравад. ман ҳама вақт мехе мекунам ва ҳатман мо ай сита мегзаронем айнам хали элакча мегзаронем ва мо анами смес мона анами хамири торт мона фақат ба як тараф то мечем ҳамаи анамо ордора хушру када бигем аднародни хамир чиқамига ҳама ҷои хамир ҳав ворак боша ягом орди мо куллаҳак набоша дар ягом ҷош. соат кадом тарафе ки тов мехӯра мо ана ҳамон тараф хушру када тов метием ҳамаша айми таҳ боло када як ҷоя мекунем ва ман вақте ки ҳамаша ки якҷоя кардам баъд охирам хали сода уксуз ман месӯзонам якҷоя мекунам ҳамаша бо ин хали хушру як бора ки дигар мековам ва дар листи ман фақат фольга мемонад. тамошобино духовкара дар 150 градус тагу боло гирён кардагим дар поён мондагим дар мобайни дар поёнаш мондагим ана ждат мекунем ҳози минутшам мебинам соат ҳози бигем 10 ровнаи шавай мебинем ки дар чанқа мепазад. тамошобино 20 минути ровна гузаштагиай ман соата нигоҳ дорам. ина мехедам шудай сирх шудай болоҳакш ҳоли нарасидамаш мегум кани 10 минута ки дигаам беста баъд бикушимаш дар градуси 150 градус таҳу боло гирён кардагӣ. тамошобино ина дар 35 минут пухтам хе сахта ки хушрӯе пухтай ки ина бина чӣ хушрӯ пухтай ай ҳама ҷош корча задам. хулоса дар 35 минут дар градуси 150 градус тагу боло гирён буд пухт. 9 дона тухм инами қадар шид калони хушрӯ шуд. тамошобино ина тагша бина чихи хушрӯ пухтае аҷоибот пухтае қамулоимак омадагиай ҳамеша чиқа сискадаги будам рости аҷоибот баландишам беҳад хушрӯ ҳастай 1-3 сантиметр баландиш калонай. тамошобинои диюм коршай ман ба корча шикофш кардам ки пухтай напухтай санҷидимаш хушрӯ пухтай ишам ранги ҳамуш дар 35 минут пухт. тамошобино бигем шабона ма пухтимшона ҳози саҳарай субҳи содиқ 2 корж 3 тақсимишон кардам бигем дар иҷа 6 тақсимай вақте ки хунуки шава беҳад хушрӯи осон мешава бриданаш бигем ҳамаша инам хе хушрӯ када бридам ана кози кремша тайёр мекунем. дар кремаш 3 та инам хали сметана 20% наёфтам 15%-ара овуша неким равондум дар дока гирифтам овуш рафт қатъи просто зугушони молоко якҷояш кардагим ба миксер задаги нестимша инам хали зугушони молокои баклажкаги кати анаки тайёр мекунем. анаҷа крем кунеша сар кардам аввал дар тагакш макамака крем мекунам барои наҷунбидани анамо корж и ҳам маъно дорад. фотимаҷон омад дар иҷа 2 та коржи ки мара инам хали пучит шикаст бигем
баъд да стакани калон сироп кардам. Сироп дам хеле оби ширгармак да як қошиқи калон шакар андохтам, хеле кофтам мегем. Баъд гирифтам хеле кам кам дар ҳар ҷош чошидам ки қоқи бад наяд. мақсад сироп мулоимак хушруш мекунад. Дар ин видео мебинем русо мекунанд, бовар мекунед ҳамин кожаку дар дарини ҳамун сироп медузанд, мегиранд. ӯ хеле бигем ки слишком бад охир беҳади бад тарш мекунанд. ин хеле кам камак шо мекунам ба фикри ақидаи ман ки нағзаи ман бисёр кадагием ҳамин тортако. ва ина михе ҳамаи кожакомо намо крем мекунем. ва тамошобинони азиз, барои маскае ки шумо гуфтед ман одам гирифтам ки одам дар хонааш хуб надорад, ма бо мепурсам ки шумо дар синаи говтон чӣ мешакена мегирен. даже анаму занак овардагия ма дар крем ай аптека барои синаи гов харидагия анаҳавая мада нишон дод. ба ухали аппарат меҷӯша говша. барои амқа ма мепурсам ба мегирам. бисёри нависен ки ҳаромай. ва дар инҷа ма инами хеле эконом кардем бигем. сливким тамом шудаги буд. рости гап дар ҷои мо ки намефурӯшам, барои амқа сметана қатӣ кардам крема. мешава инам хеле камакак сливки ки қиматае ку сливки хеле дар магазино обичнивай сливкиё майдака коробкашон мешава. барои болош инам хеле сливкиро ма ба вай задам, миксер задам. барои ҳамин руша ҳавор кардан, камтар ороиш додан бениҳоят хуб айда удобния. мақсад ҳам пил бисёр расход намешава. ва дар инҷа ма фундука дар духовка сирх кардам, пустоша тоза кардам, ба блендер задам. хостам хеле гирдакоша ҳам хеле кунам беҳад ба маза айда. хеле фундук ай пистада и ба маза вақте ки дар ҳамин духовка сирхш мекунӣ. дар инҷа акнам чин метавонед загим дар гирдакош дам хеле ҳамаи ҳамон фундукое ки ма ба блендер зада будам чошидам. шумо метавонед мақсад вафлика простам хе ба блендер бизанен, чиз кунен дар гирдакош. ва камакак янами сливкира зиёти кадаги буд. ма дар дарунаш камакак какао андохтам, штоби цветаш дигаргун шавад. ва дар болои тортум Муҳаммад Мустафо тӯи муборак навистам. акии тӯйшон набуд, простам хе барои даст ҳалол кунишон буд. иншоалло ҳиҷабор мо ҳам орзу ҳавас дорем. худованд ба орзу ҳавас мо расонад. тӯйшона ба наздики каданием ҳози камтарак соз шаванд. ва хирургшона пурсидем ки ирис буд ё тоҷик буд. хирургшон дута мардаки ленлабутӣ ай ҳамин райони худмо буданд. хирурго дар дахтари ҳамҷа кор мекунанд. тоҷико буданд, мардакои ленлабутӣ. ирис набуданд, тоҷикои худмо буданд. ва гуфте чанд сум шумо доден. сумша рости гап намедонам. иш байни ҳамон мардако шуд. ма тамоман ҳамон сум нарафтам. ма ҳамин бигем ки фақат ҳамин кухни будам. рости гап ҳамин ису усу кору занакӣ ҳамаи шумо медонед. тамошобино хулоса ба шоколадне навистам ки пасибки чошидам ки гум шидан ҳарфҳои навистагим. уқа бигем сиёҳи бад набуда ҳарфи шоколаднеш. баъд бо ҳамун як намуд ранг дорум, фақат ҳамун истифода мебарам. чанд борои магазина дидам, ранг наёфтам. рости гап бо ай ҳамун ранги розви андохтам ки маълум бошад. дига ай болош ки навистам ҳарфҳо ҳар хел омадан. хай ба ҳар ҳол ки мешава хонда. ина баландиш бигем, ина худаш 6 қабатай бисквитни беҳад ба маззаи хушрӯ меояд. ма чанд бор ай рецепт кардагиам, дар идо хӯрдагием бигем. чӣ хеле меган проверенный рецепт. ҳамин хеле санҷиш кардагием. мо ҳатман тайёр кунем, иншоалло пушаймон намешавем. هدیه رب تبارک بر شما، عید فطر آمد مبارک بر شما. مظهر توحید و ایمان آمده، مؤمنان را عید. тамошобино торта бридяна кмардако каҷалав ялава чӣ мулоим шуда птаца када. ина тамошобино чӣ торти фасони аҷоибод омадай. беҳад бамаза. баландишам баланди хушрӯ бум.
یک 10 سانتیمتر به فکرم بلندش. یوش آورده که در خلادیلنیک مون ایروز هوا بهت گرم بود. نبینه چه ملایم شده. سحری کرم شکده بودم. شروع سکده. یا 2 ساعت ماندمش در بیرونه بعد تو بگه بگم در خلادیلنیک استاد. acayip بود با مزه ملایمک. من آوای گوسپندا را پر کردسته بودم. میگم چو ایسا تیلی من پر نمیشه و ای موبایل فاطمه آوکن داشته بازی کده. چیکار داری؟ رزین کوشه گرفته پرت افته یا ایوی همه شتر کرد. شیدک خیلی ای پیش فاطمه آمدم که گوسپندا رو هم آمدن. هرچی هم ایستیلا پر بود انکاز با سرشون پر میکنم. آوی خنکه که خوردن یک جهان ثواب گرفتیم انشاءالله. ایستیلم پر شده. اویش که سرکوی نیورا پر کنم همه شا پر کده بودم. Можно. بچه‌ام در خونه بیرون بروی گفتم نبرامدن بیرون جورشون اومده میگه خونه بیای گفتم محلی بروه پیشتون. نویگری تماشابینا یک چند روز شد که مروها تخم کدستین. او روز 3 تا گرفته بودم دینه 2 تا ای روز با اونو که ده 1 تا کدستین خلاصه 1 تا نیم تا. تماشابینا این روز بگشت هم قمانده یم همه کار میکردم مانده نمیشیدم. ایلسته فکری بچه همه یه ساخت به قوت شدم. گشنیچکا ما بینه باشلانگ او دادم уже 3-4 برگشتیان. ماشاءالله اکرابو هم گل کردیان. اینا انگلیس فدک ای گشنیچه رو هم گل کردیستیان. شوهرم گفت برو با اهمیت نداد. میدانم دیگه وقت نشید داودا اسوسو کارتش کرابینه چه گل کرده. بارون بردسته دیگه ای روز گفتم باشلانگ او میمانم که با نموندم. میترسم آخی بچه هم بریدگی خودم به اهمیت مانی فاطمه سر زایده ترزه میبره نگاه میکنه نه غلطه گفته با نموندم. کارتش کرابینه همه ماش دادر نگاه همه قاق شده. ریحانه کام قاق شدیان یکی خشرو شدیان ماشاءالله. انا میاد پمیدارم سبسرخ شده میگم بزید نشه هم بچینم برم شونه بسری پمیدارا کبر اومدم. اینجا پمیداری سرخ بود نیسته که جوشته باشه. اینجا پمیداری کلون سرخ بود. شوهرم چینده برده باشه خونه اهمیت ندادم. ایش اوقانه
اینش سرخش رو که اولم چون کم ترک سفید ترکه بیسته او انا ای به حد سرخشته جای بود سرخ آزمیو تریزه تق تق دارم روزوی روزوی پمیداری روزوی اینه با پمیدارکی روزوی بسم الله الرحمن الرحیم شولی کبوتک در اینجا یکم سرخ نیست اینه ایچه سرخ شده نیکیم حالی سرخیش رو نشده او ایس کартишкаомо баланды ускам тарак пастарак беқуввата кания борон бубура ва шояд ҳамаш хушрӯй фасон шаванд ина иди помидор ба фикрам ҳоли камтар дига ҳаста беста ина ҷакуш сафида кинчхайне хай юша мебарем ишам камтар беста ҳоли инам хай рӯзашта ҳозир бурам дарвозаи гӯспандора маҳкам кунам тамом баргои салати мара бинед ҳамаша бинед чӣ хали шидиян аҷоиб шидиян ранги арча шида тухмика дистаян тухмика дистай хай ку тухмикна тухмикча бигирем ку чӣ хел мешава тамом замини замон гаштиш дрозиш бовар мекунед чанд қад дрозай 1 метрай дрозӣ гаштнич 1 метрай ҳо ебни 1 метрай дрозӣ гаштнич ҳар рӯз бачаакам дар ин рӯи ҳавлӣ бозӣ мекарданд овоз рӯз ҷими ҷит бурам дарвозаи гӯспандома маҳкам кунам гулаком хушрӯ шудана як чойник оби хунук овардам рехтамшона ина ами бисёр одамо шикастан бурдан тамом дарвозашона маҳкам кардам имрӯзаш да корбор тамом тамошо бино бизича шир надода ҳозир мебурорам урам шир метим ба тамом помидоракума да иҷа мондум не ҳо ҳамиҷа метимша ҳаме меги соскара мекана мехӯра алаф мехӯра агане ҳамин рӯз дурӯз дар инҷа алаф хӯрда мегарда бо шириш метиям ҳозиро чӣ хеле пеш бисёриш медам хеле бисёри бадаш наметиям алаф мехӯра ҳама чӣ мехӯра бо очаша камкам ба ҷои мемака добрай бачам бас совершенно я бутылка тамошобинони азиз раҳмат ки то охири навор бо мо будед то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон